ҷавони таноманди дилбохтаи соҳаи гӯштингирӣ Фатҳуллозода Довуд 23 сол дорад. Мактаби тамоили варзишии шаҳри Душанбе барояш ягона маҳзане мебошад, ки пайраҳаи зиёди музаффариятҳоро боз намудааст. Довуд ба гӯштинҳои миллии гӯштингирӣ, ҷудо ва самбо рағбати хоса дошта, тӯли 13 сол аст, ки фарогири машғулиятҳои ҳамешаи мураббиён мебошад. дар ин давом ба як қатор комёбиҳои шоён ноил шуда, азм дорад, ки ба хотири шарафи арзишҳои бузурги миллӣ ин роҳро идома диҳад. мавсуд барандаи медали нуқраи чемпионати ҷумҳурӣ оид ба гӯштини самбо буда, дар 2 соли охир соҳиби 5 ҷоизаи ифтихории чемпионат ва мусобиқоти ҳудуди мамлакат гардидааст. салом дӯстони азиз, бинандагони гиромӣ, ва воқеан имрӯз агар мо боз ҳам ба рӯзгори шоистаи паҳлавонон таваҷҷӯҳ кунем, бисёр ҳам дастовард, ҳам муваффақият ва ҳам боз афрод он чеҳраҳои бароманде ки ба варзиш алахусус ба гӯштини миллӣ қадам менеҳанд, ояндаи дурахшони ватани маҳбуби мо дучанд ва бештару зиёдтар маърифӣ мегардад. ва имрӯз ҳам месазад, ки мо атрофи як сулолаи паҳлавонӣ, фарде ки худ дар майдони набардҳои гӯштини миллӣ муваффақ буданд ва баъдан ин анъанаро ба фарзанди худ боқӣ гузоштанд. дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар гӯштини самбо ки шумо ба финал баромадед, ва ман мехостам ки хотироти шуморо аз ҳамин мусобиқаи охиринатон фаҳмам, чунки инҷо ҳам мутахассисон ва коршиносон бештар таваҷҷӯҳ карданд, ки чӣ гуна Довуд рақобат мекунад. суҳбати мо аз ҳамин чемпионат шурӯъ мешавад. хотироти ман аз ин чемпионат ҳамин вохӯрии финалӣ мебошад, ки бо хатогии як довар яъне ғолибиятро аз даст додам. таътиро барои Хуршед ҳукумат тамрин мекунад. бисёр ҳам мақсад, бисёр ҳам як ҷуръат, як кӯшиши хеле барангезро ҳам ҳарду ба миён оварданда. дар ин амалкард албатта имтиёз ҳаст. мақсад чорхоҳ ки гирифт аллакай фориғгоҳ шуд. бисёр кӯшиши Довуд хуб оғоз шуд, аммо зери чангори мақсад боқӣ монд. ой ҳолати ба тафтапӯш ҷараён дорад, аммо чӣ гуна мақсад метавонад, аммо натавонист. ҳамон сонияҳои ниҳоии вазни 100 кило 6 5 4 3 2 1 ҳамин тавр ҳам вақт анҷом ёбад паҳлавони ноҳияи Ванҷ дар ин муборизаи вазни то 100 кило Мақсад Бердиев ғалаба ба даст овард ва соҳиби медали тилло шуд. Довуд бошад ҷои дуюмро ишғол кард. талошу мубориза албатта боз ҳам дар вазни то 100 кило тавре ки мо мушоҳида кардем хеле ҳам ҷолиб буд ва Азимҷон Бегиҷонов ва Ҷамшед Наимов соҳиби медали биринҷӣ шуданд. Фатҳуллозода Довуд барандаи медали нуқра гардид ва дар вазни то 100 кило Мақсад Бердиев соҳиби медали тилло шуд. чун таваҷҷӯҳ мекунем ки албатта шумо як маҳаббат ба гӯштини миллӣ доштед, аммо дар самбо ҳам истеъдодатон фавқулода буд ва инҷо акнун биед чун хотироти шуморо фаҳмидем ва ибтидо аз ҳамон марҳилаҳои муқаддамотӣ шурӯъ кунем ки чӣ гуна оғоз шуд. якум хуазмоии ман бо намояндаи вилояти Соғд буд, ки онро бо 8-0 мағлуб карда ба даври дуюм, яъне
охири ниманиҳоӣ гузаштам, ки дар он ҷо бо паҳлавон аз вилояти Хатлон, ки ӯро низ бо ҳисоби 3-0 мағлуб намуда ба финал, ба охири финалӣ роҳ ёфтам. дар финал низ хеле талош кардем, хеле кӯшиш кардем. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар охири финалӣ ба 7-4 мағлуб гаштам, ки он ҷо як хатогии бузург аз ҷониби довар шуд. усулро ман иҷро кардам, аммо довар шояд саросима шуд, шояд надид. холро ба ҳарифи ман, ба рақиби ман дод, ки сабаби бохт дар финал ана ҳамин як хатогии довар шуд. бесабаб нест ки мо албатта суҳбатро дар доираи ҳамон чемпионат оғоз кардем, чунки ҷолибтарин саҳифаи ҷавонии шумо ҳам ҳамин буд ва дар байни бузургсолон бори аввал чун ба рақобат барои медали тилло талош кардед, ин ҳам як муваффақият буд. аммо як сирри ниҳонӣ ҳам мавҷуд аст, ки шумо чӣ гуна ба майдони набард омадед ва агар махфӣ набошад сабаби ихтиёр ё интихоб кардани ҳамин роҳ аз чӣ иборат аст? албатта дар хурдӣ дар хона мо як хел толорча бигем, хато намекунем. Падарам дошт. Падарам худ як паҳлавони номдори кишвар гузаштагӣ ҳастанд. боз амакам акаи Исмоқул Таварров Исмон гузаштагӣ ҳастанд, ки ман дар хурдӣ тамринҳои онҳоро медидам. яъне наворҳое ки дар онҳо дар майдонҳо баромад мекарданд, онҳоро медидам ва шавқу рағбат дар дили ман зиёд шуд. ман низ хостам ба ҳамин ба намуди варзиши гӯштин тамринҳои худро оғоз кунам ва мисли падарам, мисли амакам ҳамин хел як паҳлавони номдори кишвар шавам. ба фикр ман 5-солагиш машқ мекард. баъде ки камтар калонтар шид, спортшкола бурдум шуд. оҷа таҳти роҳбарии Салим Ахмедову Раҳматшон Норматов таҳти роҳбари ҳамон машқ тамрин кард. оҷаро буд кард институти варзиш тарбияти исмонда баноми Шамими Раҳимовда оҷа дохил шид. баъд бо як устоде бошад ки мисол малакаву таҷрибааш баландтар бошад. аз сабаби ки Шералӣ Бозоров мисол бевосита иштирокчии бозиҳои олимпия меҳнати ҳалол хати ҳамон роҳхат гирифта рафтагӣ хеле ягон квота ягон чӣ хеле рафтагӣ нест. бинобар ҳамин ман ҳамин интихоб кардам ки ҳамин техникаи гӯштина усуловро ай ҳамун ёд бигира бурдум. пешам дамодум як қариб 7-8 сол шид ки таҳти роҳбариам машқи иста. бисёриҳо ба он назаранд ки ҳамин муҳаббатро як садоқати гӯштини миллиро танҳо метавон рабт дод ба ҳамаи комёбиҳое ки баъдан ба даст меоранд. ба ин фикр розиед? албатта сарчашмааш аз ҳамон иборат аст. мақсад дидем, мо низ шавқ кардем, қадамҳои худро ниҳодем ва ҳоло ҳам идома дода истодаем. баъд нақшаҳои зиёд ҳам дорем дар оянда. мақсад дар мусобиқаҳои байналмилалию чемпионатҳои осиёву ҷаҳонӣ парчами давлати худро баланд бардорем. сарчашмаи ҳамааш аз ҳамон гӯштини миллӣ, аз ҳамон бобову падару хешу таворои худ мебошад. пеш ай мо галономон мегирифтанд, даврадорӣ мекарданд, майдондорӣ мекарданд. бо ӯро дида мо идома додем ин корро. бо моро ай кӯдакишон Довудшон дида бо ё сол кори моро завқ кардану пеш бурдан. то ҳозира пеш бурдесиянд. ба мактаби тамоили варзишӣ то андозае мо медонем бисёр муҳаббататон ба гӯштини ҷудо буд. Салим Ахмедов як мураббии хеле соҳибкасби шуморо ҳам ҳунаратонро қадр кард ва таҳти тарбия ва роҳбарии худаш ҳам гирифт. таъссуроти шуморо мехоҳем аз ин. бале, вақте ман дар синфи шашум мехондам, шавқу рағбати ман ки зиёд буд, падарам маро ҳуҷҷатҳои маро ба мактаби тамоили варзишӣ супорид, ки дар он ҷо таҳти роҳбарии устод Салим Ахмедов тамринҳои худро идома додем. Салим гуфтанд ки барои Довуд воқеан соли аввал бисёр мушкил буд. ба он хотир ки Довуд синаш ё солаш хеле хурд буд, аммо ҷусҳааш қавӣ. бале, вақте ки мо дар мактаби тамоили варзишӣ таҳти роҳбарии устод Салим Ахмедов тамрин мекардем, дар он ҷо
будам бачаҳои аз мо бузургҷуса, аз мо калонтар. ҳангоми ба онҳо рақобат кардан мо мушкилӣ мекашидем, мақсад моро мағлуб мекарданд ва оҳиста оҳиста ба ҳама ин нигоҳ накарда мо ҳам яъне иродаро қавӣ кардем, машқу тамринро идома дода истодаем. ва як нуқтаи дигар буд ки Салим ишора карданд, яъне шумо дар ҳамон нерӯсанҷиҳои инфиродӣ баси дуюм ҳамроҳ шудед ва бо бузургсолон қуввозмоӣ кардед ба хотири он ки ҷусатон қавӣ буд, яъне вазни шумо афзалӣ дошт. ҳамин як рӯҳияи Довудро чун Салим гуфтанд ки хеле шикаста кард ва чанд маротиба ҳам хост ки Гӯштинро тарк кунад. ҳамин тавр буд? бале, ҳангоми дар мактаби таъмили варчӣ мо машқу тамрин карданамон, онҷо бо ҷуссаи ман ки бузургтар буд, бо калонтарҳо, бо синни солашон ки аз мо калон буд, бо онҳо рақобат мекардам. Мағлуб мешудем, бале, мағлуб мешудем, ноумед мешудем. ҳар фикрҳо дар сар меомад, мақсад бас кардану ба дигар намуди варзиш шояд шуғл кардан, бале, ё ба ҷои дигари назди кадом як мураббии дигаре рафтан, бале. Аммо боз ирода намон, мақсад боз аз падар мақсад маслиҳати падарро мегирифтем, бале, тавсияҳои падарро гӯш мекардем, ба ҳамаш тоқат кардем. хулоса ҳамин роҳи Гӯштинро то ба охир мерасонем. муваффақияти шумо ҳам дар мактаби тамоили варзишӣ дар вазни гарон буд, яъне миёни наврасон гаронвазнҳо андаке камтар буданд. ё сабаби пирӯзиятон ҳамин буд ё дигар омилҳо ҳам мавҷуд буданд? ҳангоми ки мо дар мактаби таъмили варзишӣ машқу тамрин мекардем ва рӯзҳои схватка мегӯянд, ба дигар зал толорҳо, яъне ба толори манеж ҳам меомадем. Дар он ҷо аз худ бо калонтарҳо рақобат мекардем, мағлуб мешудем. таҷрибаи онҳо ки зиёдтар буд, мо мағлуб мешудем ва оҳиста оҳиста мо низ ки ҳамин роҳро тарк накардем, оҳиста оҳиста мо низ таҷрибаи хуб гирифта истодаем. Гаронвазнҳо барои фардои Гӯштин натиҷаҳои беҳтар заруранд. шуморо ҳунаратонро дар ҳамон мактаби маҳорати олӣ мушоҳида кардам ки баъдан ба толори паҳлавон таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров тамринро идома додед. бале, вақте ман мактаби таъмили варзиширо ба итмом расонидам, хатм кардам, ҳуҷҷатҳои худро ба донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Самир Раҳимов супоридам ва баъди хатми мактаб ки ман ин роҳи Гӯштинро қавӣ дошта будам, яъне дар пеш худ мақсадҳои зиёд гузошта будам. аз ҳамин сабаб баъди хатми мактаб ба клуби варзишии Паҳлавон таҳти роҳбарии устод Шералӣ Бозоров рафтам ва аз он давра то ин ҷониб таҳти роҳбарии устод Бозоров машқу тамринҳои худро идома дода истодаем ва ба натиҷаҳои хубу назарраси ҷумҳуриявӣ низ расидам. то ҷое медонем оғози соли дуюми тамринҳо дар толори варзишии Паҳлавон барои шумо бобарор буд. андаке боз метавонед аз ҳамон дастовардҳо ёдовар шавед ибтидо? бале, ман ба клуби варзишии Паҳлавон соли 2013 рафтам ва дар мусобиқаҳо ба ин ҷавонҳо иштирок мекардем, ғолиб мешудем, мағлуб мешудем ва бори аввал соли 2015 ки чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯшини тарзи самбо ба ин ҷавонон ки дар манеж баргузор гардид, дар он ҷо дар вазни 90 килограмм сазовори ҷои аввал гаштам ва ин боз рӯҳияи маро баланд кард ки дар баъди ғолиб шудани он мусобиқа ман ба номзад ба устоди варзиш аз намуди гӯштини самбо шудам ки ин боз рӯҳияи маро баланд кард. боз ман яъне натиҷаҳои зиёдро хостам, талаб кардам ва меҳнат кардем, заҳмат кашидем ва нақшаҳои зиёд ҳам дорем. марҳилае ки хуб анҷом ёфт, чун гуфтед ки рӯҳиятонро қавӣ кард.
аммо паҳлавонони боз ҳам азимҷусаву соҳибтаҷриба инҷо боз ба шумо муқовимат бештар кардам. ин фикр мекунам барои сайқал ёфтани ҳунаратон замина гузошт ё чӣ гуна ки бо фирдавсу бо абубакру бо паҳлавонони дигар ки дар рӯзҳои махсуси сабқатҳои инфиродӣ рӯбарӯ мешудед? бале дар толори клуби варзишии паҳлавон ҳастанд паҳлавонони гаронвазн аз ҷумла фирдавс насимов, абубакр якобир, носир шерхонов ки дар рӯзҳои сухатка яъне рақобатҳои инфиродӣ ман бо онҳо рақобат мекунам, яъне ҳамон мушкилии худро мегирам. бале хуб баъди чун номзад ба устоди варзиш шудед шуморо як роҳи мураккабтар ҳам дар пеш буд. ҳамон тай кардани ҳамон роҳ бароятон чӣ гуна муяссар шуд? натиҷаҳои дигар бале баъд аз оне ки байни ҷавонон ман дар соли 2015 чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон шудам, дар соли 2017 бошад боз байни ҷавонон аз намуди куштини миллӣ низ чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон байни ҷавонон шудам, боз аз намуди куштини миллӣ номзади устоди варзиш шудам. дар соли 2017 низ аз куштини самбо боз дубора чемпиони тоҷикистон дар вазни 100 килограмм шудам ки дар шаҳри хуҷанд баргузор гардида буд ва боз бори дуюмбора бошад боз аз намуди куштини миллӣ ки дар ноҳияи Данғара баргузор гардида буд байни ҷавонон. дар он ҷо низ дар вазни 100 килограмм баромад карда сазовори ҷои аввал гашта будам. ва дар соли 2018 бошад қадамҳои худро ба мусобиқаҳо байни калонсолон ниҳодам ки бори аввал дар ҷоми пойтахт дар наврӯзгоҳ шуда гузашт. дар он ҷо низ дар вазни 100 килограмм хуб ҳунарнамоӣ карда сазовори ҷои сеюм гаштам. дар ҳамон минбари ифтихорие ки Саидҷалол буду? бале Саидҷалол буд, Ҷумъахон Назириев. ман сазовори ҷои сеюм гаштам. то ҷое медонем гӯштини шаҳри Норак тантанаи Наврӯзи соли 2018 барои шумо ҳам бисёр болбарор буд. бале дар он ҷо низ ман хуб баромад кардам ва бар чандин рақибҳои худ ғолиб омадам. дар он ҷо низ дар ҳамон ҷоми Наврӯзе ки дар шаҳри Норак гузашт сазовори ҷои сеюм гаштам. ва ду соли охир соли 2018 ва 2019 мо шуморо танҳо дар ҳамон минбари ифтихорӣ дар мақоми сеюм дидем. ягон сирре буд ё андаке камтаҷрибагии шумо ки фақат ба мавқеи сеюм таваҷҷӯҳ мекардед? шояд аз камтаҷрибагӣ ва боз як сабаби дигараш шояд ман аз вазни 90 ба 100 гузаштам. шояд ҳамин буд ки мақсад вазн пурра набуд ба ҳамон 100 килограмм. сабабаш ҳам таҷриба ҳам шояд вазни камтар. андешаи Шералӣ чунин аст ки барои худи Довуд сайқал додани маҳорат берун аз Тоҷикистон бисёр муҳим аст. агар шуморо тавсия диҳанд имкон ҳаст? албатта дар нақшаҳо зиёд аст. нақшаҳо дар машқҳои дастаҷамъонае ки дар давлатҳои хориҷ мегузарад дар он ҷоҳо иштирок кунем, дар мусобиқаҳои берун аз мамлакат яъне дар ҷоми Осиё, ҷоми Аврупо, дар чемпионати Осиё, чемпионатҳои ҷаҳон иштирок кунем ва парчами давлати азизи худро баланд бардорем. албатта мо тасмим гирифтаем ки дар соли 2021 яъне аз иштирок дар мусобиқаҳо дар машқҳои дастаҷамъии хориҷ аз кишварро сар кунем. се ғалабаи шумо дар ноҳияи Данғара бисёр ба осонӣ ба даст омад, аммо дар муқовимати Исроил Неъматов андаке мушкилӣ ба вуҷуд омад. сабабаш дар чӣ буд? сабабаш ростӣ бисёр талош барои ғалаба кардам, бисёр ҳаракат кардам. бале ки Исроил низ паҳлавони хуби майдон аст, яъне майдонҳои наврӯзӣ аст, суннатӣ аст. шояд таҷрибааш ки зиёд буд, аз ҳамин сабаб натиҷаи рақобати мо дуранг анҷомид. аз миёни чеҳраҳои нав Довуд Фатҳуллозода буд ки 7 сол боз дар клуби ҷудои паҳлавон таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров машқ мекунад. вай дар чандин сабқат ғолиб омад. тибқи хулосаи коршиносон, агар минбаъд Довуд тамринҳои худро мунтазам идома диҳад, яке аз паҳлавонҳои хуби майдон хоҳад шуд.
خوشبختانه در این مسابقه بخشیده به جشن نوروز که در ناحیه دنقره گذشته استاده است بر دو حریف خود غالب آمده و بر یک حریف دیگر خود مساوی کردند و در آینده باز هم کوشش غیرت زیاد کرده میخواهم که در سطح در مسابقه‌های بیرون از جمهوری در مسابقه‌های جهانی پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند بردارم. میخوام در همخیل مسابقات بسیارتر شود و در همخیل جشن‌ها اشتراک کنیم و نامبردار وطن خود باشیم. توجه میکنیم به دستاوردهایی که البته در بایگانی شما موجودند. باز هم اسپارتاکیادا برای شما هم یک قدم دیگر، یک تجربه دیگر هم شد فکر میکنم. اسپارتاکیادا ای بازی‌های ورزشی که هر 4 سال پس برگزار می‌گردد در داخل جمهوری. در سال 2018 نیز من از گشتین ملی اول در شهر دوشنبه در مرحله اول غالب آمدم در وزن 100 کیلوگرم و بعداً مسابقه در ناحیه رشت، یعنی در ناحیه رشت برگزار گردید که در آنجا نیز من بین همون اسپارتاکیادا غالب آمدم و در وزن 100 کیلوگرم صدر جای اول گردیدم که در بعد از این مسابقه، یعنی بعد از غالب آمدن در اسپارتاکیادا بازی‌های ورزشی با عنوان استاد ورزشی جمهوری تاجیکستان از نماد گشتین ملی گشتم. کدام فرصت لحظه شما اطمینانتان قوی شد که الکی پهلوانید یا تو هنوز این رو هم احساس میکنید؟ البته در وقتی که در بین کلانسالان رقابت‌ها کردم، در مسابقه‌ها اشتراک کردم و سزاوار جای‌های نمایان نیز گشتم، در میدان‌های سنتی نیز با پهلوانان نامدار کشور نیز رقابت‌ها کردم و نتیجه‌های خوبم به دست آوردم. ترس از میان رفت، یعنی برای انتخاب رقیب در گوشه سنتی باز باوری به خود زیادتر شد و از همین سبب باز شوق و رغبت هم نیز زیاد شد. مشق تمرین نیز زیاد کردیم. دلپور شدیم. بله. این راه رو با موفقانه ادامه داده میتوانید. بله. اما قبلگاهتان فتوا میگویم که در دوره کمالات من گوشتینگیری هم خیلی فرق داشت و بسیار میخواهم که داوود به مانند من گوشتین گیرد. حالا امکان داریم که اندیشه فتولا رو فهمیم که در این باره چی میگوید. داوود دوره مثال تو اگر چمپیون اتحاد شوروی نمیشدی تو یگان چمپیونات جهان، یگان چمپیونات دیگه مثال نمیبردن، روی روان نمیکردن. حاضر شکلانه استقلالیت کمتر اگر همین هنر باشد در مثال قلب آدم میتونه همین هنری خودش مثال چیکنه با مقصدهای عالی با مقصدهای بالا برسه. برای همین این آدم‌ها در مثال شرایط بسیار مفیده. همین مهنت که برآمد که مثال پرچم وطن ملت وطن نامبردار شد، مثال چمپیون جهان میشه، المپی میشه، همه شانس ها هست. اون چهره‌هایی که معروفن شناختن الکی در آینه نیلگون هم بیشتر و زیادتر تبلیغ میشوند. هدف ما که جوانان اون پهلوانانی که در منبر افتخاری جای سیم را اشغال میکنند آنها هم به برنامه ما دعوت گردند، آنها هم هنرشان تلقین یابد، آنها هم به مردم البته معرفی شوند. نقشه ها بیشترند اما برای همان مرحله یا عملی کردن یک مطلب اساسی شما حالا چقدر وقت باقی مونده است و کدام مطلب است همون؟ البته نقشه ها زیاد هستند و حالا نقشه اساسی من این در چمپیونات جمهوری بین کلانسالان آید و گوشتین زیدو رقم 1 بودن است که بعد از وقتی که در دولت خود در وزن خود رقم 1 هستی با سری بلند میتوانی در چمپیونات های آسیا و جهان پرچم دولت عزیز خود را معرفی کرده مدال به دست بیاری و پرچم را بلند برداری. صاحب احترام بودن بسیار مشکل است چون که اینجا زحمت زیاد لازم است. تا جای ما میدانیم تنها من یک چمپیونات آسیا برای شما کافی نیست که شما باز در این روند هنرتان را صیقل دهید، یعنی در سامبو بیرون از تاجیکستان رو در نظر دارم. بار اول از گوشتین طرز سامبو
ман соли 2017 ба ин ҷавонон дар давлати ӯзбекистон дар шаҳри Ташкент баргузор гардид. Дар он ҷо низ иштирок карда будам ва новобаста аз натиҷа ман роҳафтода нестам. Баъд боз ҳам зиёдтар мехоҳам ки дар мусобиқаҳои берун аз кишвар иштирок кардам. ва шумо се самбро дар гӯштини интихоб кардед, ҳам гӯштини ҷудо, ҳам Бале. гӯштини миллӣ, ҳам гӯштини самбо. Бале. агар тавсия диҳанд, агар мураббиён гӯянд ки Довуд Фатҳуллозода бояд як роҳро интихоб кунад, ана ҳамин роҳ кадом аст? албатта агар ин хел тавсия шавад, роҳи гӯштини дзюдоро интихоб менамоям, ки ҳоло зуда бениҳоят пешрафтааст, бениҳоят рушд кардааст ва шомили бозиҳои олимпӣ мебошад, ки орзуи ҳар як варзигаре ки ба ҳамин роҳро интихоб мекунад, ин қуллаи баланди варзиши ин бозиҳои олимпӣ мебошад, яъне дар он ҷо иштирок карда сазовори медал гаштан аст. ташаккур барои суҳбати самимӣ ва дар ҳақиқат ҳам кас бидуни мушкилӣ, бидуни он пайраҳаҳои ҳам ноҳамвор ба матлаб намерасад. имрӯз ҳам ба минбари ифтихорӣ баромадан дар мақоми сеюм албатта як ҳикмат ё рисолати худро ҳам дорад, ки дар оянда албатта инҳо боз ҳамон ҷузъиёт ҳам пушти сар мегардад ва умедворем ки мо Довудро боз ҳам дар арсаи байналмилалӣ дар ҳамон минбари ифтихорӣ дар зинаи аввал мебинем. барои ин албатта ҳимматаш, эҳтиромаш нисбат ба омӯзиши ин навъҳои варзиш, ҳам гӯштини миллӣ, гӯштини ҷудо ва самбо бештар аст ва бошад ки матлабаш дар ояндаи наздик амалӣ гардад ва ба шарофати истиқлолат парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ тарафшон гардад.